Гилдихларакои хушрум чихеле ки хитон дидестен ина хела штема дар бораи корум гап назадесам бовар кунед барои ки сёмкам ҳамқа бисёр буд ки вақтам наёфтам ки корман пеш барам. барои ҳамин мехоҳем ки дар соли 2025 дар муддати 6 моҳ ё ки 1 сол максимум заистаи хели шумо миллионер бишен. пас бо диққат суханҳои маро гӯш кунед. агар фабели дурӯға мебуд намехоша хулосаро бирорем ҷаҳонӣ намешид тӯли 26 сол зиёда на аллакай 27-28 сол шид кору фаъолият намекард маҳсулоташ ҳамаш ҳалол сертификат қатъӣ қариб 99% занҳои тоҷики мо кор мекунанд занҳои дигар миллат ҳам кор мекунанд барои ҳамин хушрӯ фикр кунен кори маҷбурӣ нестай вақте ки регистрация шудем баъд мегӯем кошки апа барвақттар мо дар ин кор обуна мешидем. барои ҳамин гилдихларакои хушрӯи ма фарқ надорад шумо дар кадом давлат қарор доред синни солтон ай 14 то 100 сола беҳтарин наставник ман номерои телефони ватсапша мемонам бигӯем ки мо мехоҳем ки регистрация бишем айноми апаи софибону бепул регистрация меша иншалло шуморо то қуллаҳои баланда то директори шавира бурда мерасонад. назмаи гулгуни ман нӯш кунед ки маро хона бақоё муборак бошад. امروز دیدار دوستان عزیزان پیوندان خوش و تباران است. ما بار دیگر همه شما عزیزان را خوش آمدید میگویم.
موسق سلامت آمده رسیدیم شهر باختر در مغازه نوتاسیس زارا لاکشری که امروز درش برای میزاجان برای مردمی سربلند شهر باختر گشوده شد. از این پس با عنوان نازنین شما میتوانید بیاید برای دسترسی لباس های زیبا، لباس های شینم، متاهای گلچین با مغازه زارا لاکشری بیاید. به نهایت در اینجا انتخاب زیاد است، وسیع است، همش و تب و ذوق ما و شما است. یک مغازه زیبای دیگر در شهر باختر برای بانوان کشور. میخوام شما را با صاحب مغازه شناس کنم. یک بانوی بسیار زیبا، زرینه بانو. سلام، مبارک باشد، خوشبخت باشید. خداوند فیض برکت در دکانتان رساند، کلینتاتان و مثل یعنی مهمونا که امروز در اینجا جمع آمدگی هم خیلی باشد، هر روز جای قدمانی نباشد. قراری سودا من کسکی شنا 13 قرغان. ای колхоза بود куҷо? Колхоза بود. А я звезда Ленинграда, Санкт-Петербурга. 25 лет там я живу, там все есть у меня. Приглашаю всех в гости. Сайфатона боша отметка. Нет, только интернет. Ва чӣ шумо звезда? О звезда фақат тариқи ҳами чӣ мешава он одамо интернета? Саломат бошед. Может, по дальнейшему будем знакомиться. Я в Санкт-Петербург, город, какие красивые места покажу. Дом Пушкина покажу. назар наҷон барои мо чиқадар як дастархони пурнозу неъмат ороста кардааст. рости нами саҳифа камтар қин талаффуз кун аст. ба ҳамон хотир ман ҳама хел саҳифаро мегузорам. худатон тарзи дуруст хонданашро донед. муҳим ки аз анамин саҳифа шумо метавонед ки пухтупазҳои бо маззаи хонагӣ фармоиш диҳед. ана ин печёниҳо ҳаст ки дар мағозаҳо мефурӯшанд, цехҳода тайёр мешаванд ку маҳсулоташон маълум аст ки эконом карда истифода шудааст, вале инҳоро бинед чӣ қадр сер маҳсулот тайёр кардагиам, пур аз мағзу дона, асал ба маззагишда ҳушто меравад. якум маротиба пухтупазҳои ҳамин саҳифаро дар меҳмонӣ чашидагиам. бовар кунед ҳазор намуд пухтупазҳои хориҷӣ, туркӣ, французиро агар дар пешам гузоранд, ҷое ки анамин намуди пухтупазҳои хонагии худамон бошад ку ман дигар намуд шириниро намечашам. ин намуди шириниҳоро мебинам чӣ давида мезанад. давраи хурд будем, идода омодагӣ медидем ку соати 5 саҳар мехестем ё ин ки умуман шабо хоб намекардем, пухтупаз мекардем. актор будем ана бинем. даётон аста пешам хали рецепти тортора медонистан ҳама. деҳқон бурак кардам. маззаву лаззати ҳамон давраҳои чанд сол пеш ки идода омодагӣ медидем. барои як анамин намуди торта омода кардан шаб то саҳар мо баъзан вақт бедор меистодем. рӯзи дароз, рӯзи ид мо гаранг хобулуд мегаштем. янга шумо ҳамин аниқ дили бародари мора ба ҳамин ҳанарҳои бамаззатон, ба ҳамин пухтупазҳои бамаззатон ёфтагиян. аниқ охи ира бинед. бахшиши бисёр, лекин охи чизе ки ман ба кирои хӯрдану ба кирои тарифа буд. барои ҳамин касе ки заказ мекунад бовар кунед ҳаловат мебаред. маззае ҳаст ки фаромӯш намекунед. бо тезтез заказ мекунед.